Новое радио. Аллакай меҳмон дар студияи РадиоиНав ҳузур доранд ва ман шуморо Исмоил хуш омадед мегӯям ба студияи РадиоиНав. Ассалому алайкум ба ҳамаи шунавандагони РадиоиНав. Хеле хурсанд ҳастам ки боз ҳам дар меҳмонии радиои шумо ҳастам. Зарнигор, одатан шомро шумо чӣ хел истиқбол мегиред? Бо ки дар куҷо? росташро гӯям як хел вақтамро гум мекунам дар студия шишта. пеш аз хонаравӣ мебинам ки соат аллакай 2-3 шаб шудааст. яъне ки шумо низ шабона кор мекунед дар студия? бале, барои он ки рӯзона ман бо кори соҳибкорӣ машғул ҳастам. бо соҳибкорӣ беҳтарин. ин ба фикрам ба он тааллуқ дорад, ба як мардчил ҳунар кам аст мегӯянд. хуб, маҳз чӣ сабаб шуд ки гӯем ё орзуи дерина ё орзуи кӯдакитон буд? барои чӣ махсусан жанри рэп ва саҳнаро интихоб кардед? ягон сабаб буд? рости гап, аз кӯдакиам вақте ки дар мактаб мехондам, ман худам шеър менавистам, шеър бо қофия, вале намедонистам ки ин шеърҳои худро ба куҷо кунам. аз хурдӣ фаҳмидам ки овоз надорам, суруд хондану қадам наметонам ва як рӯзе бале, ва як рӯзеш буд ки мусиқии жанри рэпро шунавидам, ки дар болои мусиқӣ одамҳо сухан меронанд ва ҳамон дам ман фаҳмидам ки шеъроне ки ман менависам метавонам бо жанри рэп ба шунаванда, ба мухлисон туҳфа кунам. аслан аз ҳофизоне ки сарояндаҳое ки дар жанри гӯем муқаррарӣ месароянд, яъне ки рэп не, киҳоро гӯш мекардед даври кӯдаки шумо? бо кадом сурудҳое ки уман сипарӣ шудааст гуфта метавонед? на, ҳоло гуфта наметавонам, барое ки ман аз кӯдакиам як жанри мусиқӣ дар гӯшҳои ман набуд. чӣ суруде маъқул буд, ҳамон сурудро гӯш мекардам. то ҳолам ҳамин гуна. имрӯзо бештар киро ё ки фақат худро гӯш мекунед? на, худро аслан гӯш намекунам, барое ки он нафароне ки мусиқиро месозанд медонанд ки вақте ки ту суханҳоро месозӣ, баъд мусиқиро месозӣ, баъд онро сабт мекунӣ, дар давоми чанд рӯз ин мусиқӣ уже чӣ хел гӯям дар баъди ту мезанад. барои ман мусиқии худро он қадарам гӯш намекунам. ҳалон бошад, ҳар гуна мусиқиро гӯш мекунам. як артистро ё як сарояндаро интихоб карда наметавонам. тарона ва барои эҷод шудани тарона шумо кадом вақт илҳом мебиёяд, ё ки чӣ илҳом мебахшад, ё ки кадом як чиз сабаб мешавад ки шумо як чизи нав эҷод кунед аз қабили? рости гап гӯям, ҳар гуна ҳар хел мешавад. як хел вақт мешавад ки ба мошин меравам, дар светофор дар ягон ҷо истода, як илҳомам мебиёяд, ман дар як кунҷ ман карда мешинам, сухан менависам. як хел вақт мешавад ки ман рӯзҳои дароз дар студия мешинам, вале як калима гапам нависта наметавонам. як хел вақт мешавад ки аз шаби хобам бедор мешавам, чӣ суханое дар сарам мебиёяд, дар диктофон сабт мекунам. уман мегӯянд ки агар ҳамон суруд ё ки гӯем ҳамон чизе ки уман санъаткор эҷод мекунад аз ҳаёти худаш набошад, он қадар ба дард, он қадар таъсирнок намешавад. шумо ба ин фикр розӣ ҳастед? 100% розиам ва барои ҳамин ба ман жанри рэп хеле маъқул аст ки дар жанри рэп ту метавонӣ тамоми таърихи зиндагии худро ба мухлиси худ туҳфа кунӣ. яъне шумо имрӯз гуфтанед ки ҳамон таронаое ки худи шумо сароидед, ин пурра, яъне 100% аз ҳаёти худи шумо аст? бале, ё аз ҳаёти худи ман аст, ё аз ҳаёти ягон дӯсту рафиқонам аст. ман рости гап аз дили худам наметавонам афсона барорам ва чӣ сурудое ки аст ҳамаш ё ин ки зиндагии ман аст, ё ин ки зиндагии ёру бародаронам аст. хуб, ташаккури зиёд. воқеан дуруст, чунки эҳсос мешавад рӯи қалам на ҳар чиз меояд вақте ки аз эҳсоси худи шумо аст, аз ҳаёти шумо аст ва мо инро хеле қадр мекунем, зеро ки бисёр ҳастанд нафароне мегӯянд ки ба ҳаёт тааллуқ надорад зиндагии инсон, то чанд андозае ба ин фикр розӣ нестанд, зеро ки агар аз ҳаёт набошад он қадар таъсирбахш намешавад. 100% розӣ ба шумо. менависанд як нафар шунаванда Шаҳбоз дар рақами Viber мегӯянд ки шоматон ба хайр бошад. Исмоил, шумо чӣ хел?
ҳазор раҳмат шаҳбозон, ҳамааш нағз, ҳамааш хуб. Фикр мекунам шумо ҳам хуб ҳастед. Раҳмат ки бо мо ҳастед, дар радиоиНав моро гӯш мекунед. Вале ба ҳар ҳол новбаста аз оне ки чанд сол гӯям собиқаи корӣ дорад, санъаткорӣ ё ки надорад, ҳар вақт пеш аз ба саҳна баромадан як эҳсос фикр мекунам ки фаро мегирад санъаткорро. шуморо низ ягон хел эҳсосот фаро мегирад вақте ки шумо ба назди мухлисони зиёд ба саҳна мебароед? Рости гап, аз саҳна берун ман хеле ҳам писари хоксор ҳастам, вале он даме ки ман ба саҳна мебароям, як нафари дигаре ба дунё меояд ки ҳамчун санъаткор танҳо дар саҳна дидам. Санъаткор танҳо дар саҳна ва як хел одамо гуфти рӯсо ҳар хел переживани дар дилшон мешад. Ман хеле чиз надорам. Ба ман тезтар мефурад ки ба саҳна бароям ва чӣ энергияе ки дар даруни ман аст мехоҳам ба мухлисони худ туфа диҳам. яъне хеле озод эҳсос мекунам. Хеле озод. Ва дурусти гап, дар саҳна ман озодтар худро ҳис мекунам чим дар зиндагӣ. боз як саволи дигар расидааст аз Темур, менависанд дар рақами Вайбер, мегӯянд ки шоматон бахайр бошад. яке аз санъаткорони дӯстдоштаи ман шумо ҳастед, Исмоил, ва гуфта истоданд ки дар бораи ҳаёти шахсӣ мегуфтед шумо оиладор ҳастед, чанд фарзанд доред? худо ба шукр ман оиладор ҳастам. ҳоло як фарзанд дорам, 1 сола ва 4 моҳа шудааст, номаш Ария. ба фикри ман фарзанд ин чизи беҳтарин дар зиндагии инсон аст. агар ки шумо омода бошед, дархости зиёд аст ки ба шакли зинда каме бошад ҳамсароид мекунед. нараз ту духтарера ки дӯст намедорӣ, нараз бародарам ки ӯрам дил дора, ӯ дар интизори занги телефони ту намедона ки ранги ӯ бисёр дори ранги ӯ. Да, бисёр дори ранги ӯ. Бале, азбаси он ки ман зиёда аз 300 суруд дорам, рости гап ба шумо гӯям, зиёда аз 300 суруд дорам. Бале, ҳар вақте ки пеш аз консерт ман ҳамон сурудоро ки дар консерт мехонам, як 10 маротибаи аз сар гӯш мекунам ва аз сар суханонро дар калам медорам, барое ки намешавад 300 зиёд сурудро дар калаи худ ғунҷонӣ. масалан агар баромад бошад дар саҳнаи калон ва реп, як жанри хеле мушкил, махсусан барои калимаҳо, суханҳоро дар ёд гирифтан. шудааст ки масалан шумо баромадед ба саҳна, ҳамон вақти баромади худи шумо аст дар саҳна, шумо бояд сурудро сароед, лекин баъзе калимаҳоро фаромӯш кардед? Бале, 10, 20, 40 бор ин гуна шудааст. худо ба шукр ки дар жанри реп шакли зинда хеле ҳам як спасательный круг аст. ба он маънае ки вақте ки ту суханҳои худро аз хотират мебурорӣ, метавонӣ ки ба васфи қофия чизи навро илова кунӣ. аз ҳама муҳим ки хап нашинӣ. хуб, Розиқов менависанд дар рақами Вайбер, мегӯянд ассалому алейкум ва мегӯянд ака Исмоил, шумо сеҳат саломат. як савол доштам. оё шумо шонемсиро рақиби худ мешуморед? На, шонемсиро ман ягон вақт рақиби худ намешуморидам ва намешуморам, барои ин ки якум он аст ки бо калимаи худ мо мегӯям стил, то есть тарзи сароидани вай дигаргун аст. мухлисоне ки онро гӯш мекунанд, ин урусо мегӯянд целевая аудитория, ин дигар целевая аудитория ҳаст. мухлисоне ки маро гӯш мекунанд, ин дигар целевая аудитория аст. целевая аудитория ин сину соли шунаванда. масалан, ҳоло шонемси доираи шунавандагон, бале, шонемси сурудое мекунад ки аз 12 то 18 сола он нафаро гӯш мекунанд. сурудҳои ман бисёртар барои нафароне ки аз 20 боло ҳастанд. барои ҳамин шонемсиро ягон намуд ман рақиби худ ҳисоб намекунам. Мы, грубо говоря, делаем с ним одно и то же дело. продвигаем рэп-музыку в Таджикистане. Хуб, фикр мекунам ҷавоби хеле муфассал гирифтанд шунаванда ба саволи худ ва боз як шунавандаи дигар менависанд: ассалому алейкум мастер, ва мегӯянд ҳамеша саломат бошед. Аз яъне 946 мегӯянд ки то ҳозир шеъри тоҷикбачаро бисёр гӯш мекунем. Зинда бошед. Гап нест, ҳазор раҳмат. Ба фикри ман шеъри тоҷикбача як шеъри аст ки
ягон вақт актуальности худро гум накарда, воқеияти худро гум намекунад. Бале. Мегӯянд ки вақте шумо фарзанддор шудед ва шунидед ҳамин хабарро, шуморо чӣ гуна эҳсосот фаро гирифт? боз як саволи шунаванда. рости гап дар ин муддат тамоми зиндагии ман алӣ шуд, барое ки то ҳамон вақте ки фарзанди ман ба дунё омад, ман ҳама вақт дар кофтукови чизе будам ки дили маро ором намекард. ҳама вақт ҳама чиз аст, ҳама нақс, некен дар дарунам як ҳиссиёте буд ки чизе намерасад. ва ҳамин чӣ буд ба фикри шумо? ва ҳамин фарзанд буд ба фикри ман. ҳамин фарзанд ки пурра кардаед шумо. бале, ва ҳамон вақте ки фарзанди ман ба дунё омад, тамоми ҳиссиёти ман, тамоми даруни ман пурра шуд ва ҳоло ман худро хело нафари хушбахт ҳис мекунам. менависанд як нафар шунавандаи дигар Шарифов мегӯянд ки акай Исмоил, як савол дорам, бо Мадина Ақназарова бо суруд эҷод мешавад ё ки не? ба фикрам не. уман бештар аз кадом шабакаи иҷтимоӣ истифода мебаред? бештар Инстаграм. Бештар дар Инстаграм мешинам, барое ки якмаш ки ин ҳоли шабакаи иҷтимоӣ рақами як аст, дуюмаш ки Инстаграм аз дигар шабакаҳо ба ман бисёртар махсус аст. хуб, вақте ки дар ҳамон ҷо шумо акс мегзоред ё ки видео навори кӯтоҳ ё ягон порча лаҳза аз эҷодиёти худро мегзоред, ҳатман дар зери онҳо чӣ мешаванд? комментарияҳо, яъне муҳобботҳо, онҳо на ҳамеша мусбӣ ҳастанд, яъне дар он ҷо манфиашам ба назар мерасад, яке таъриф, дигаре танқид. уман ҳамин чизро нисбати эҷодиёти худ, кори худ шумо чӣ хел қабул мекунед, таъриф ё ки танқидро? рости гап, ҳам танқид ҳам таърифро ман як хел ба худ мегирам, барои он ки бисту чанд сол ҳаст ки ман дар соҳаи дар ҳамин соҳаи реп, дар соҳаи худ ҳастам ва дар ин бисту чанд сол гуфти гапо як хел нафарҳо мегӯянд ки чӣ хел ту ин қадар комментариҳоро мехонӣ, ғазабат намегирад. рости гап, ман бетараф мешавед? бале, бетараф мешавам, барои он ки ман медонам ки агар ту гӯӣ ки шир сафед аст, як нафаре аз 20 нафар бошад, ҳатман як нафар пайдо мешавад мегӯяд ки не, ин сафед нест, ин сиёҳ аст. барои ҳамин уман будан дар ҳаёти эҷодиятон ягон танқидӣ ки воқеан созанда буд ва шумо ислоҳ шудед ва ҳоло ҳам мегӯед ки раҳмат ки ҳам вақтам он чиз буд ва барои ман ин чиз сабаб шуд? рости гап, аз саршавии зиндагии Мастер Исмайл танқид ин яке аз мотиватсияи сахттарини ман буд, барои он ки вақте ки ман нав сар кардам жанри репро, дар Тоҷикистон набуд ин жар ва ҳатто дӯстони наздики ман мегуфтанд ки бача ту чӣ кор мекунӣ, дар болои мусиқӣ гап мезанӣ, ин чизро ҳеч ягон нафар гӯш намекунад, ту касал ҳастӣ магарам. ва то ҳолам вақте ки ман соҳибкориро ҳам сар кардам, ба ман мегуфтанд бародар бахшиш шуд, ту репер ҳастӣ, чӣ гуна соҳибкорӣ, аз дасти ту ягон чиз намебиёяд, раф ҳамон репи худро хон. ва аз тамоми зиндагиам ҳамин мотиватсияи сахттарини ман ҳамин чиз буд ки ба ман одамо боварӣ намекарданд ва ё танқид мекарданд. ман ба шумо изҳори миннатдорӣ ва сипос баён мекунам аз номи кулли кормандони РадиоиНав ки ин фурсати худро дариғ надоштед ва имрӯза меҳмони барномаи мо гардед. ба шумо дар оянда пеш аз ҳама муваффақият, бозам пешравиҳо дар ҷодаи санъат. якмаш Зарнигорҷон, ҳазор раҳмат ки маро таклиф кардед. хело хурсанд шудам ки бо шумо як суҳбати зинда гузарондам. раҳмати калон ба он нафароне ки ҳоло маро гӯш мекунанд, саволҳои худро рӯй кардам. хеле хурсанд ҳастам ва ҳамаи шуморо ба консерте ки 30 ноябр дар Кохи Суруш баргузор мегардад таклиф мекунам, барои он ки дар он ҷо ман суруди нави худро мехонам ки дар ягон ҷо он сурудро ҳоло ягон нафар гӯш кардаги нест ва нахустин маротиба, бале, нахустин маротиба ва 100% метавонам гуфтан ки ин суруд хити соли 2020 мешавад 100%. хуб, азизони дил, инҷо бо шумо хайру хуш мекунем. ҳамеша бо мо дар амони худо бошед. Новое радио. Новое